мувофиқ ба дастуру супоришҳои роҳбари давлат ба ҷиҳати таҳкими истиқлолияти озуқавории мамлакат солҳои охир ба соҳаи паррандапарварӣ таваҷҷӯҳи хоса дода мешавад. ин аст ки солҳои охир дар кишварамон фермаҳои паррандапарварӣ таъсис дода шуданду саршумори парранда ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти он пайваста афзун мегардад. чунин як фермаи паррандапарварӣ дар ҷамоати деҳоти чилгазии шаҳри Исфара фаъолият дорад ки дар собиқ фермаи чорвопарварӣ ки солҳои тӯлонӣ бекор мехобид имрӯз ба макони дигар табдил дода шуд. бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара ва ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди суғд Самарқанд парранда иншоотҳо аз таъмири хушсифат бароварда шуда ва дар ин фермаи паррандапарварӣ парвариши 30,000 мурғҳоро ба роҳ монданд. коргоҳ бо технологияи ҷавобгӯ ба талаботҳои замони муосир таъмин мебошад. ҳоло корхона зиёда аз 40 нафарро ба кор таъмин намудааст. дар ин ферма танҳо мурғҳои барои тухм парвариш карда мешаванд ки дар ҷумҳурӣ ягона мебошад. тухмҳои ин ферма танҳо барои чӯҷабарории зоти брайлерӣ мебошанд. пас аз баровардани чӯҷаҳо ба тамоми ҷумҳурӣ фурӯхта мешаванд. солҳои гузашта Тоҷикистон аз ҷиҳати таъминоти чӯҷа ва тухмҳои инкубатсионии бройлерӣ ба пуррагӣ аз хориҷи кишвар вобастагии бисёр калон дошт. маҳз бо дастгирии бевоситаи ҷаноби олӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон ҳамин соҳаи мурғпарварӣ рӯ ба инкишоф намуда истодааст. имтиёзҳое ки ба ин соҳа дода шуд такони бузург барои тараққиёти соҳа шуда истодааст. аз тарафи дигар мустаҳкам шудани дӯстии халқҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон сабаб гардид ки инвесторон барои маблағгузорӣ ба Тоҷикистон таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. тухмҳои инкубатсионии хушсифатро истеҳсол намуда бо чӯҷаҳои хушзоди бройлерӣ бозории дохилии Тоҷикистонро таъмин намуда истодаем. дар деҳаи дурдасти мо корхонаи суғд Самарқанд парранда ташкил ёфтааст. аз номи 5 нафар занҳое ки дар ин ҷо кор ба фаъолият мебарем бо шарофати президенти ду давлати азизамон пешвои муаззими миллат Эмомалии Раҳмон ва Шавқат Мирзиёев ин корхона ташкил ёфтааст. аҳли занҳои хонанишин ба кор таъмин шуданду аз номи занҳо сипосгузор ҳастем ки дар ин корхона занҳо кор ба фаъолият мебаранд. бо хӯрокҳои гарм сари вақт маоши худро мегирем. Спасибо руководству двух стран, что вот открыли такое предприятие. Работает очень много женщин здесь, которые живут рядом. Они очень довольны, зарплата хорошая. маҳз иродаи сиёсии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавқат Мирзиёев буд ки мардуми ҳарду кишвар бо ҳам наздик шуданду бо ҳам якҷоя фаъолият мекунанд.